Assalomu alaykum hamyorон aziz ishtirokchini kanali Eko Hayot Biyogumuz Tojikiston va muxlisoni kanali мо ки моро доимӣ пайбарӣ мекунед. Ҳамдиёрони азиз, имрӯз боз як мизоҷи навбатиён аз ноҳияи Спитамен қишлоқи Озориён Асроҷон додармо 3 метр квадрат кирми Калифорния бо мақсади ташкил намудани тиҷорат, яъне ки як сохтани манбаи даромад дар ҳавлии худаш 3 метр квадрат кирми Калифорния боз иншоаллоҳ харидорӣ кардир тарзи ҷараёни рафти иҷроиши бандубаскурӣ, яъне кирмаи Калифорния ба қутӣ рафтӣ истодааст. Асроҷон акун камера фронтнамба шаҳр медонам мегӯянд иҷозат надоданд, яъне ки ин интихоби ҳар як мизоҷ аст. Аз пушти камера бошадам, як ду се савол медиҳем, яъне ки ба мо ҷавоб диҳанд, то ба рӯи мизоҷон ҳамин кор дуруст, яъне ки ҳамчун маълумот рафта расад. Мана ҳамдиёрони азиз, ҷараёни рафтӣ яъне бандубаскунии кирмаи Калифорния, мана ҳамин фақири даълетини мо доимӣ нишон додем. Мана ҳамин зичноки кирмаи Калифорния бародарон, мана Асроҷон чихел ҳамин аз сари бандубаскунӣ то охириши ҳамин Асроҷон худи мизоҷ пешашбӣ истодиам. Зичнокиҳош чихел Асроҷон. Мана мехел фақир ба меандозем, мана ҳамаш мана қабаташ, яъне ки пури мана мехел кир мешавад бародарон. яъне ки тарзи дуруст бандубаскунӣ кирма мешавад. Мана ҳаракати кирмои бенатон чаққон тез ҳаракат карда истодааст. Ин далолат аз саломатии кирмо, яъне ки баданошам бенатон ялтирас карда истодааст, яъне ки беҳтарин ҳолати кирмо. Асроҷон чихел зичнокиҳош додарам? Зичнокиҳош созаке. Маъқулми? Маъқул. боқи шахсоне ки хоҳиши харидорӣ кардани кирми Калифорния бо сифати аъло, бо ана ҳамин гуна зичнокиҳо, бо сифати хизматрасонии баланд, бо тамоми фаҳмондадиҳӣ, яъне ки тарзи нигоҳбинӣ дигар худи Бiyogumuz чи кирми Калифорния чи тарзи нигоҳ ҳамаш ҳангоми харидорӣ кардан пурра, боз иловатан бар ин як ҳафта то ҷобаҷогузори кирмҳоро ба пори шумо гузарондан, фаҳмонда додан бепул аз тарафи мо ройгон ҳамчун тӯҳфа мешавад. Агар дар канали мо меҳмон бошед, тугмаи подписатсия, лайк, падилисаро фаромӯш накунедтон. Боқӣ саломату сарбаланд бошедон, бо ширкати Эко Hayot бимонедтон. Бародарон 6 қутӣ кирмаи Калифорния Асроҷон додарам ва такофа кардем, бандубаст кардем бародарон. Гиром мерад. Зичноки кирмо бародарон. Баъд бо сифати аъло 6 қутӣ